Салому алайкум бародару азиз, ҳамин фарзанди мо 7 сол шида ки ҳамин ҳокими Амирбекзода дар ҳамун тарафҳо, дар тарафи Русия беному нишони на занга, на хабара, на чия, ягон чи нест илтимос ҳамун агар дарахша дошта бошед ба мо як хабар битиен. мо ҳам ака пир шидем, хел ака дига ҷош монда 73-74 рафтем. ака аҷайси хай як ақалан дарахша меёфтем ки ҳамунҷода ҳастан нестан ҳамин дар кора. بچه‌های جوانشین التماس همین بچه ما 7 سالشی نیست، یکم خبر نیست، نمیدونیم که التماس هم بچه‌های جوانشین همین درک حاکم زمین ما رو می‌یفتیم.